имкониятҳои саёҳии Тоҷикистон хеле васеъ аст. имрӯз бештар сайёҳони дунёро, яъне имкониятҳои саёҳӣ, экологӣ, солимгардонӣ, табобатӣ ва шикору тарихӣ, фарҳангӣ ба Тоҷикистон бештар ҷалб мекунанд. зеро ки зиёда аз 20% Тоҷикистону ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда ташкил медиҳанд, ки барои рушди саёҳӣ, экологӣ дар минтақаи Осиёи Марказӣ мо бештар афзалият дорем. Находимся на транзитной зоне Шелкового пути, это город Ош. Через нас проходят туристы, которые проходят границу Узбекистана, Таджикистана и Китая. И мы в надежде, что в будущем туристы, которые посетили Таджикистан, посетят и наш край.